ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯза видеои мо сар мешавад. Михел ай гӯшт майдакунӣ камтар бо мо даҷа гӯшт гирифтем. рости гап чӣ навор кардам та намедонӣ. дар зимистони хунук рӯзи дароз кӯдако вохадной дар хона ҳамин кор бор ҳамин да ягом чӣ пухтан, уборка, стирка, уту кадан, таҳ кадан, ҳамин кори зиндагии ҳаррӯзаи мо бо кӯдаки майдадор хитон медонен. камтар видео кадан қинай ягом чиям хеле видео кунам мегӯӣ ё боҳози фабелик дар кор даромадагиён бо ягом клиент занг мезана ягом чия мепурсан. рости гап бо тамоман вақти видео кадан намешава, телефон холӣ намешава ки видео кунам набошад. ҳар рӯз ҳамин пухтан уборка ва ҳамин кори зиндагӣ ҳастай. хачени тонистагим видео кадам марҳамат тамошо кунен. ҷаҳози гӯштаро ҷобаҷо мекунам. се ростахона гуфтам гиран гӯштаки хомшурбоб ҳартома ам хел ай қафои дига кором шавам ай ҳамада авқоти ами осонакак ами хомшурбо ай гӯшта мепартои саҳар кати ҷӯшида то абета гӯшташ мулоим меша ба ами картошка дига чизоша мепартои ним соатак да тайёр меша. кай ки хости гарм када мети кӯдакода ами хел беҳад авқоти осон тайёр шава. кай дӯстони азиз, баъд дар бораи фаберлик камтар хостам суҳбат кунам. кор дар фаберлик бисёри комментария шида ки шумо чӣ хел дар 3 ҳафта лидер шиден, чанд пул ойлик мегирен, чӣ хел корш як бор мефаҳмонден, кадоми хоҳиши кор кардан дорад, дар личкаи ман нависен. дар ватсап даамуҷа группа ҳастай, группаи кории ма қади командам даамуҷа ҳар рӯз кор мекунем, обсуждат мекунем пешравии монаву чӣ кор кардан бо чӣ хел мақсад кунем бо болотар броим бо ойликмон бисёртар шава. шумо агар хоҳиши кор кардан дошта бошед марҳамат дар ватсапи ман нависен. дар оҷа бо осонтара фаҳмондан ҳамин қашадонем ки агар ки ай ҳамин фаберли ягон фоида набоша, мақсад ягон вай набоша, выгода набоша, ягон кас на ма кор мекунам на ҳамо қадахтарое ки дар группаи ма ҳастанд дигар группаҳо даам кор мекунанд. ози пашти 90% занои тоҷик дар ҳамин фаберли кор мекунанд, регистратсия шидагиянд. гӯем як қисми зиндагӣ як проблемаҳои зиндагишонам ай ҳамин ойлики фаберлик ҳамин хел ҳал мекунанам. шумо ҳам хоҳиши кор кардан дошта бошед. зиндагӣ бекамбудӣ нестай, чанд қа мақсад даход боша бо ҳам қаразход бисёрай. марҳамат дар номерои ман нависен, ман корам мефаҳмонамтона. агар ки розӣ шиден регистратсиятон мекунам, якҷоя дар компания фаберлик кор мекунем. маоши нағзам дора, падаркои нағзам дора. ҳамин хел духтаро якҷоя қати шумо суҳбат када намхел ма корумам шидам. инҷа камтара гӯшт майда кардам, қати картошка ози бирён мекунам саросима, баъд бо ягон авқоти дига мекунам. духтаро дар инҷа чӣ хеле ки диден гӯштам хел аввал майда када дар оғам пухтам, баъд ам хел камтар картошка реза када партофтам, якҷоя ҳози мепазам. ам хел абети осонакак баъд иншоаллоҳ баъд барои бегаҳа ягон чӣ тайёр мекунам. ира барои абета просто ҳам хел перекус кардам камакак ки вақт нашид амин саҳар кати мехазӣ беҳад рӯзо калтаян ам хел пасудом шушта мондум як тарафта. ози авқот ки тайёр шид абед мекунем бо ай қафои дига корбори зиндагӣ мешем. ҳечира успед намекунем беҳад рӯзо калта шидиян. саҳар кати хестам камтар уборка кардам, гӯшт майда кардам, ҳамин хел саросима абети гӯем осонакак тайёр кардам. кӯдакода каша када будам, хӯрдан дер завтр кадан ва ё хеле авқота намехӯранд. иншоаллоҳ бо дертарак камтар бадтар бо ягон авқот тайёр мекунам. ира ҳам хел картошкаоша ба фикрам кӯдако мехӯранд. тамом гӯшта тамоман кӯдакои ман намехӯранд. намедонам ай чӣ сабаб. на мулоим ша, на хел бирён ша, на да хомшурбо ягон намуча нағз намебинанд. барои ҳамин супо полезни ҳамин хомшурбо обша мехӯранд. вақте ки истағон меҷӯша ҳамун фоидаш дар ҳамун оби шурбо ҳастай. ҳам хеле авқотҳои обдор нағзай кӯдакода. ин ҳам хел духтаро кадоме хурдаеста боша иштиёи таом ба мо нест ҳамчунин. дӯстони азиз, дар ҷа камтарак таъвизесам барои қуртов кадан фатир кардам. дута якташай напухтам хушромадам хе сирха ози дигариш пухтеста. инҷа помидору бо даринги свежи гуфтам шоҳарам биёран. хел
ай овощи фрукти овардан. Зеленый лук. Сёр гирифтанам хел. Зеленый лук гирифтанам. Кинза. Мами дизельна нағз мебинам тамом. Руки убери Назия. Кинза хам хел. Свежий хушрози. Мешуем айда мекунам зеленома. Помидор бутринга. Фатирманам хел. Эш хел хушром. اینم خیلی خراب بیاد فتی که با مزه آمد خمیش کم ترک آب شکر نمک چی انداختم شیر انداختم آرد کردی هم خشوریدم و قسختی بعد نید روزم انداختگیم کم ترک بعد وای دقیقاتش روغنی شدریلیتا و روغنی گو او کدگی شوهای کدم برو کمتر روغنی سیمیچکا خواتوشتا اینم خیلی شبنین عزیز در جمع اپتیک رفتستم یادشی دکور بود بعد наклейка собирать кардагӣ будам ҳам хеле кора нағз мебинам ингалятор хардем ҳамунҷа сета наклейка дод бо рӯзига хати хиштоман омадем баро шавармо вай гирифтем укол гирифтем маззашо наштаги будан ҳамунҷа бо як наклейка дига дод 4 наклейка дорам озима падарка метия намедонам чӣ падарка метия ман рафта ози чиз дар кӯли мо мегирам я бура падарка ман мегирам духтаро ё шампун мегирифта ё гел для душа ман шампун гирифтам дӯстони азиз дар ҷама хона омадам инами падаркаи ма чӣ хеле кидиден я шампуни 250 миллиграмма додан ай аптека بعد магазини монеткадро омадам аямҷа камтар майдачайда гирифтам шакар тамом шудагӣ буду пиёзоро дар балкон монда будам ҳаво гарм буд як бора ҳаво хунук шид сармошам буд пиёзо картошкаоя картошка ҳам гирифтам намедонам дар каса аёдам баровардам ё ки дар болояму картошкао пакет кардам мондам намедонам хулоса гап картошка аёдам баромадай ҳами хеле мевагӣ гирифтам камтаро кӯдакота яктаи йогурт гирифтам ҳози соли навай ҳама мевагиҳоя гирифтиян намедонам магазин пустой на мандаринай на банани созай нокҳоям ҳам хел уқанағзне камтар ҳам хел майдачайда гирифтам омадам салом алейкум дӯстони азиз дар ҷамо дар рӯзи дига иҷа чӣ хеле ки мебинед ман хамири нон кардагиам саростима якташа ҳам хел рӯ нагирифта пухтам бинен гулзадай хай ба ҳар ҳол мулоимаки хушро омадаю нони сахт будак бо хомшӯрбокати гуфтам нони гармак нағзай якташа ҳам хел дарав зула гирифтаму дамаш надода вай кардам пухтам ҳам хел камтар болош гул зад
дигароша даам додам хел пухтестам иншоалло ки хушрӯ мебиёянд. дараҷа ҳам хел хомӯшурбо парафтагӣ будам саҳар кати соат 2 шид где-то мода ҳам хел хомӯшурбомонам тайёр шид. инам хел ами як бор мепартои дига то бегаҳа ай пухтан озод нони гармакам навози мепаза нонома хомӯшурбомам рӯз дар рӯз ам хел вақтат васе ай пай корои фаберлик мешемаку. дӯстони азиз дар ҷабо посилка аз сайти Василок омад. ин дафъа камтар ам хел пастелни бельё болишту курпаву простини пододеялникам хеле чизо заказ кардам барои дударма ин дафъа заказ кардам. ам хел посилкаи калон бини як болои диван як лимча иншоалло ҳози ҳамаша мекушам. ами лимчаҳо барои боргирима нағзай картоном ки бисёрай ами туртия заказ мекунам то рӯй мекунам якта дута ки ҷогир мешава. ҳамаи лимчаҳои Василок вручат мекунад калон мехушроан ранги қаноран крупни бор заказ кунем хеле лимчаҳо кати рӯй мекунад баъд ба қуввати хушроан ози мекушоем якҷоя мебинем кӯдаку ҳардушон давҷа да комнатаи хучонан. Абдуллоҷон ховай ҳозираша даҷош ховай бачаи нағзай аделна хом мерава ҳами кӯдакай майдакиш аделна хов куни нағзай то чанқая ғам наметияда. ҳози болои стола холӣ мекунам ё ки шавад ҳаминҷа мекушомшона якҷоя мебинем чи заказ кардам. заказ ки дер мебиёя рости гап уже ҳудуд мебуроя ки чи заказ кардагӣ. инаи пледам айми сайти Василокай ҳама чизи хонаи пашти ай сайти Василокай простину чизои Абдуллоҷонам ай сайти Василокай. ҳози штатив мома овардамону ин пардоам духтаро ай сайти Василокай инаинҷа кашол кардам пардора ё да спальни будан да ини зал будан гӯем ин зал ҳам спальни ҳам залай ҳам да ҳаминҷа будан бая хали барошон бориктар кухни дастсозай иҷада ин хел пардои вай гирифтам тёмни гирифтам рӯзонам хел ҷамъ мекунам шаб вақте ки намин бегаҳ шид уже торик шид ҳамаша рис мекунам бемалол маҳкам мекунам ҳама ҷора нами хел кухни махай камтар бардакай пасудома шудам вале ҷобаҷошон накардам да хоб даги Абдуллоҷон видеома вай кунам штатив маем ам хел уже ягон ҷой ободаш намондай духтаро. прости на резинки духтаро малум боша прости на резинки ба фикрам прости на резинки трикотажни ай ин спортивни формоам заказ шидагӣ буд. як бо сачоқи махровой боришт па намиқа закази дафаи мо духтаро оз нархаша якбора мегум. полотенца махровая калони нами розови 321 рубл духтаро. комплект инаи комплектое ки начос доран 1020 рублиян духтаро. баъд салфетка махровая узбекистон 42 рубл 3 дона барои нами кухни майдача. вақте ки доғ задан безепштан сразу ман алишон мекунам чизи доғзадагӣ чизи вайм намепурада хона иста. инҷа бо чия комфорт адиала 1227 рубл духтаро ба фикр маълумай. баъд подушка як донаш 840 рубл дудунаш 1680 рубл. инҷада бо комплект постельни бельё 1947 рубл
дар охир прости на резинки трикотажни 674 рубл духтаро. Намивес накладной мо. ин подушкаҳои дига хелтар заказ кардам ин дафъа. ёш қиматтар духтаро. у дафъангиё 500 чанди буданд. подушкаҳоро барои додарма барои додарма заказ кардам. гуфтам як обновит кна чизошро додарма. мебинед беҳад мягкий хушрӯй упаковкаш ҷойбод хушрӯй духтаро бубинед чиқад чӣ холе хушрӯ кардагиян. ози пастелни билёя мекушоем. иёро дидагиян чанд бор духтаро ҳаяташа кушода нишонтон метиём. иёро чанд бор заказ кардагиём барои кӯдакҳои худмам заказ кардагиём. и 4 соладай нарост 104 ам хел вай дора начос дора духтаро 1020 рублай комплект бурукушкати савзаки хушрӯ бинед. ино заказ шудагиян. бисёр апаву хӯҳарои наздик пайдо кардагиём. ҳами через канал гӯем чизе ки ба худма заказ кунам ва ёам баъд хоҳиш мекунам ва ёдам заказ мекунам. ам хел баъд ба почта роишон мекунам. қати борои фаберлик қати намин куртои худман бор вай мефурӯшам. куртаи турция детский женский ҳамин чизо ҳамаша якҷоя роӣ мекунам. мерава почта кати инаш ба фикрам ки производствоаш узбекистонай. розовиира барои худман заказ кардам духтаро. вай дафъа заказ карда будам барои падарак. як комплектча духтаро ба додарма метиём. бо иншоалло барои падарак вай мекунам заказ мекунам. ира барои худман заказ кардам. хе розови женский нархаш 300 чанд буд да видео гуфтам. и амихал комплект ё заказ шудаги будан чи хеле гуфтам. ин прости на резинки ҳам додарам да метиём. прости на резинки якта пастелни билёш заказ кардам. аввал ина мекаша хушрӯакай хел сиёҳай хеле бо барои худма бисёр заказ мекунам. ё беҳад мада маъқулан бачаи хак сиёш заказ кардам. серамна оли зан надора ки тез бишура утук кна хушрӯ кна вайш кна. вале иншоалло занаш метием баъд чизои светлиш заказ мекунам. анамхе сиёҳ ино амхел барои кухни хеле ки гуфтам майдаҳак чанд бор чи заказ мекунам. размерош ба пише калон ина ё как раз барои кухни хе сафеди бад не сери свет. ин пастелни билё духтаро чи хеле упаковкаи хушрӯ кардагия. паплин заказ кардам. паплин мулоимаки хушрӯай хел ози пастарак кунам вайма. ина духтаро хеле бегулу бевай простинаш не хеле ай чизи мужской пастелни билёи мужской. ина ваёшон навлучкаҳои без замок ма заказ кардам барои яке вайрон меша безебайда. ҳамин навлучка замок доруш без замокаш хушрӯй ҳама вақт. тенболи бачаям аккуратна чиза нигоҳ намекунам. хел апаш я падарка хушрӯак навак ки тозааки хушрӯ аккуратняк истифода мебаранд иншоалло. шам кунам зангаш мезанам я хона мегирам мерава тайёракаки хушрӯ.
духтаро чихи хишруак курпая олиб кушум ин простинша духтаро аз кушада нишонтон медиҳам чӣ хел на диван чӣ хел меиста ай одеялаам барои худмон бисёр заказ кардагиам бо заказ кардам ба дудар мамака плотницаш 300 размераш 1,72 ба 2,5 духтаро нархша гуфтум да сари видео ав сакаки хишро ин квартира худаш гарма ами қағавси баса айда қағавси бадаш безебай гарм бад меши наминаш нормальный ай на духтаро кадомида чизе дар кора чизе маъқул шида чизе заказ кардаги мадроен силкаша ма да якум комментария мемонам пастелни белиош беҳад хушрӯай паплинай ира бо мешӯи ҳам хем яхки мешава беҳад хушрӯай баъд нархошонам ваягӯи даступнаай духтаро инаи болишти об духтаро ина хай боли мени вай кадам нишонтон тиён гуфта хай утук накадагия камтар ҷинҷай қахшру натофтестай ай ба ҳар ҳол расветкаш маъқул шид мада бинен чихе хишру ярки простинаш беҳад калон пададиёлникшам ина гӯем дивани мо 1,60 ба 2 ай ина ай тарафам гӯем оризонай кашолай ай тарафшам инҷа хелат хондагишам да хе простини калони хишрӯай ина калони хишрӯай простинаш ина марҳамат кадомида маъқул шида боша заказ кунед курпашам хел андохтум ина курпашам андохтум ина бинен составш навистагиай ина мужской стиль хай просто на резинкаша накаштам чанд бора дидагием да канали маи ҳамашон як качество ҳай аҷибуте качествоаш озиам да диванам аями просто на резинка ина вайша заказ кардаги будам галдурахша ай ҳамия ҳозирам фақат ами хеле ма истифода мебарам барои ки удобне кӯдакои майдакати ҳар тараф тит намекунанд инами резинкаош меқапайда тараф трикотаж ния трикотажаш нағзай плотнияки хишрӯай духтаро марҳамат кадомида чизе маъқул шидаги бошад дромада ай силкаи да якум комментария закрепид мемонам дромада заказ кунен барои заказ кардан регистратсия мекунен аввал духтаро баъд бояд ки шумо электронни поштаву паролтона донин ай ҳамун пароли электронни поштатона донин агар надонин наметонен заказ карда ё ки якта гӯем электронни поштаи нав тоғрӣ кунен агар ки номери телефонтон привязан боша метонен ки вастанавид кунен пароли нав монен барои ки бисёр мепурсанд чӣ хел заказ кунем чӣ хел нишон тиен ҷа ягон ҷои қиниш нестай дар ютубам занен видеоуроко ҳастай не ки ба ҳар ҳол электронни пошта набоша намешава заказ карда ҳаракат кунен паролтона вастанавид кунен намехел дамиҷа видеои имзарама ба анҷом мерасонам хайр дӯстони азиз то видеои оянда худо ёру мададгоратон духтаро и падаркора қати навлучкову қати пададиялникаш ма да ваёшон андохтум обратно да чехолошон дигар синимачон накардам ам хеле тайёракак рӯй мекунам додарамда ҳозир шавҳарам рафтестан мачида мебинанд серано додармам такси кор мекунад шавҳарма бисёри вақт да ҳамроҳрӯ да ягон ҷо мебинанд во мехӯранд якбора метиянам хел амихел падарка кардана нағз мебинам рости гап дар наздикиём афсӯс ки на очамай на хоҳармай то хамия додарак дорам ки бо ҳамурам отдельно зиндагӣ мекунам амо хела дур хай амихел як падаркаи приятниш мекунем иншоаллоh